дастаи шоҳонаи Реал Мадрид дар арафаи бозиҳои бисёр муҳиму ҳассос дар Лигаи Чемпионҳо дар чемпионати дохилӣ аслан бо ҳарифони чандон қавӣ рӯбарӯ набуд. Аммо тавре мо мебинем маҳз дар ҳамин давра онҳо баръакси интизориҳо имтиёз аз даст медиҳанд ва нокомиҳои охир аслан дар Ла Лига боис бар он шудааст то имкониятҳои дастаи шоҳона баҳри пойгаи қаҳрамонӣ бениҳоят кам шавад дар қиёс бо дастаи Барселона. Ин бор тиме ки аз онҳо имтиёз гирифт ин дастаи дигари Барселона яъне Жирона буд ва мо тавре шоҳид мешавем дар хонаи худ Реал Мадрид бо ин ҳариф мусовӣ 1-1 бозӣ мекунад. хуб бубинед, ин бор гуфтан мумкин аст ки аз нигоҳи бозӣ имкониятҳо буд, шонсҳои голзанӣ ҳам зиёдтар буд, аммо Алваро Арбелоа ва шогирдонаш боз ҳам як имтиёз ба даст меоранд. чаро чунин шуд? чуноне қайд кардед, имкониятҳои голзанӣ барои дастаи Реал Мадрид бениҳоят зиёд буд ва умуман Жирона низ дастае аст ки тамоми ҳамин мавсим аз Реал Мадрид метавонад ки имтиёз гирад. дар нимаи аввали мавсим низ онҳо тавониста буданд ки аз Реал Мадрид имтиёз ситонанд ва имрӯз низ чунин шуд, онҳо аз Реал Мадрид имтиёз ситониданд ва фикр мекунам ки Реал таваҷҷӯҳи бештари худро акнун ба Лигаи Чемпионҳо равон кардааст ва онҳо ба монанди Арсенал фикр мекунам ки ба ҳарду мусобиқа таваҷҷӯҳ намекунанд, таваҷҷӯҳи бештар ба Лигаи Чемпионҳо аст ва ҳаракаи Ла Лигаро қурбон мекунанд ва Барселона акнун шонси бештари қаҳрамониро низ дорад. ва ба мин тартиб акнун ки гуфтем Реал бештар ба Лигаи Чемпионҳо таваҷҷӯҳ мекунад, чунин бозиҳо ҳам дар Ла Лига мешаванд ки даста мусовӣ кунаду баъдан ҳатто аз ин пеш онҳо бо бохт низ рӯбарӯ шуда буданд ва ин то ҷое метавонад ки боз ҳам таваҷҷӯҳи рақиби онҳоро ба ҳамин бозиҳо ҷалб кунад ки онҳо гумон кунанд ки Реал начандон ба худ монанд аст, бозии заиф нишон медиҳад ва баъдан онҳо метавонанд ки дар бозии муқобили Бавария, дар бозии асосӣ чӣ гуна аз худ дарак биданд. яъне ин гуна бозиҳо қаблан низ аз иҷрои Реал буд ки онҳо бо ин усулҳо кор мегирифтанд. дар Ла Лига бозии заиф ва дар Лига Чемпионҳо онҳо бозие нишон медиҳанд ки рақиб баъдан ангушти ҳайрат мегазед. фикр мекунам ки акнун Реал Мадрид Ла Лигаро қурбон кард, ба Барселона дод ва таваҷҷӯҳи бештари худро ба Лигаи Чемпионҳо равон кардааст. ман фикр мекунам ки инҳо бозигарони Реал Мадридро дар назар доранд бо сарварии мураббии хеш, ҳарчанд ки сарварии ӯро ҳеҷ мо мушоҳида намекунем дар вақти ҳукмронии ӯ. бубинед дар вазъияти Реал Мадрид қарор гирифт ки инҳо ҳеҷ намехостанд ки дар сангари дохилӣ ҳам ҳамин хел ҳеҷ вақт дар рӯҳияи Реал ҳам нест, дар характери онҳо нест ки чизеро қурбон карда бошанд. инҳо худ дар вазъияте қарор доранд ки маҷбуранд хол аз даст медиҳанд, кореро кардан наметавонанд. аслан аз рӯи хислати таърихии ин рақобатҳо бигирем, муборизаи майдонии дастаҳои каталонӣ, хо Барса бошад, хо Испаньол, хо Жирона, зидди дастаҳои Мадрид аз таърих як ривояти худро дорад ва шикаст додани Жирона ва Испаньол барои инҳо чизи фарзӣ ҳам ба қавле гӯем, хато намегӯем ҳаст. валекин Реал Мадрид бубинед дар вазъияте қарор гирифтааст ки онҳо чӣ гунае ки худ сармураббӣ мегӯяд ва худи бозигарон ба худ бовар доранд, инҳо то бо охир дар Ла Лига бовар ҳам доштанд барои қаҳрамонӣ. тасаввур кунед ки агар ки инҳо Жиронаро шикаст медоданд, бар Барселона дар Класико пирӯз мешуданд, се холи дигар мемонд. онҷо ки медонист ки Барселона дучори нокомӣ намешуд. вазъият ҳамин хел печида аст барои онҳо ки Реал Мадрид дар ин сангар хол аз даст медиҳад, ба чизе расида наметавонад. дар Лигаи Чемпионҳо ба таври 100% мо гуфта наметавонем ки онҳо камбек мекунанд. онҳо дар вазъияти бисёр мушкил қарор доранд ва Реал Мадрид ҳам он Реал Мадрид нест ки дар Лигаи Чемпионҳо дар дил хобозӣ аз дурахт шохсаи хеш нишон диҳад. ҳам бо медиҳед баръакси кор Мбаппе ба майдон мебиёд, вазъият натиҷа бадтар шудан мегирад. ӯ 6 бозӣ гол намезанад, баъд дар як бозӣ гол мезанад, баъдан боз ба фаромӯшӣ меравад. хатти дифоъ он хел чӣ хеле ки буд заиф боқӣ мемонад. тақсимоти тӯбҳо аз лиҳози ирсол кардану сарвақт зарбазаниҳо миёни Винисиусу Мбаппе то ҳол ҳам суолҳоро дар миён мегузорад. лекин сармураббӣ то ҳол ҳам ба дурустӣ ранги Гвардиола рафти рақобатро тағйир дода наметавонад. маз таъсироти мураббиро дар чӣ мебинем? вақте ки дар Сити вазъият нодуруст мешавад, Гвардиола сарвақт дахолат карда метавонад, ё ки бозингар иваз мекунад, ё ки ягон тағйироти назараси дигар ворид мекунад. валекин инҷо бубинед чӣ тавре ҳаст ки умуман вазъият аллакай аз даст рафт ба пуррагӣ бо эҳтимолияти зиёд дар худи Ла Лига ва дар Лигаи Қаҳрамонҳо ҳам бо кафолати 100% наметавон гуфт ки инҳо ба чизе расида метавонанд.
ташаккур ва ман мехостам инҷо баъзе фикрҳои дигарро гуфта гузарем. Бубинед ҳафтаи гузашта барои мисол аз Малёрка мағлуб шуд Реал, ин бор бо Жирона мусовӣ мекунад ва маъасан ҳамин аз даст додани имтиёзҳо муқобили дастаҳои миёнаҳол дар пойгаи чемпионӣ таъсири калон расонида истодааст. Чунки агар мо бигирем аслан зидди Атлетико пирӯзӣ ба даст оварданд дар марҳилаи дуюм, худи Барселонаро дар марҳилаи якум шикаст дода буданд, Вильяреалро мағлуб карданд, яъне баҳуди ин бозии байни худи Реалро бо дастаҳое ки аз қисми болои ҷадвал ҳастанд. Инҷо натиҷаҳо ҳаст, аммо дар баробари тимҳои дигаре ки зидди он бояд Реал пирӯз шаваду дар пойгаи чемпионӣ ҳамон тафовутро нагзорад ки ба миён биёяд, баръакс дар ҳамин гуна бозиҳо дастаи шоҳона ноком мешавад. чуноне қайд кардем, таваҷҷӯҳ бештар ба Лигаи Чемпионҳо аст ва боз фикр ҳамон мекунам гап ки бале бештар бозигарони Реал Мадрид яъне ки қувваи худро сарф накарда истоданд. Ба ҳамин хотир Барселона аллакай муддаи асосӣ аст. Ман дигар фикр намекунам ки Реал Мадрид онро то охири мавсим дарёб кунад. Яъне ба андешаи шумо Реал Мадрид дарк мекунад ки инҷо шонс нест ва бо ҳамин аллакай хело кам шудааст ва фикр мекунам ки боз ҳам дар бозии баъдӣ чунин нокомиҳо ҳоло Реал Мадрид боз ба қайд мегирад. Яъне ки онҳо таваккалашон ҳамин Лигаи Чемпион аст. Агар гузаштан, нагузаштан, ин мавсим фикр кунам Реал беҷоиза мавсимро ҷамъбаст мекунад. Вале чизи дигарам Фаридун фикр мекунам чизи дигарам ҳаст. Барои мисол бохт аз Вильяреал бохт аз Малёрка намешуд, мусовӣ бо Жирона намешуд. Бояд фаромӯш накунем ки дар моҳи май бозии байни худи Реалу Барселона дар чемпионат ҳаст. Агар фарз кардем инҷо натиҷаҳо хуб мешуданд, дар Эл Класико ҳам ғалаба мешуд, шонс дар Ла Лига ба фикрам ба фоидаи Реал боқӣ мемонд. Маҳз ҳамин бохтҳо бар рӯҳияи бозигарон хело ҳам таъсири ҷиддӣ гузошт ки онҳо акнун мебинем ки то кадом андоза ҳоло дар чунин вазъият ҳастанд. Ва умуман оморам буд дар мавриди оне ки дар 18 бозӣ 5 бохт дорад Альваро Арбелоа, дар ҳоле ки дар 27 бозии аввал 5 бохт дошт Хаби Алонсо ва ин дарак аз он медиҳад ки албатта дар миёнаи мавсим ивази мураббӣ шояд он қадар зиёд ба дарди Реал Мадрид нахӯрд.